ассалому алайкум мардуми тоҷик, мардуми дур аз ватан. Якчанд рӯзи дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навора дидум бисёри бад то хурдаиста масъалаи аэропорти Кӯло. Як бор шумо аввал навора бибинен ва баъдан боз суҳбат мекунем. мардум инами кадом инами аэропорти Кӯлоб омадагем. Ина багажомо ҳамаш стресс доштан, багажомо ҳуя бачора телефоношон естан, телефоношон снимат каги дар ин багажо гирифтагиан. 11 дона телефони ҳамун инсон нестадан ҳамуҷа. бародарон, наворе ки дар шабакаи иҷтимоии фейсбук партофтагианд соли 2020 дар ютуб мондагианд. Ин навор соли 2020 ва боз гирифтен ана ҳамин навореро партофтем ки 4 сол пеш шидаги. Ман дар бораи навор чӣ гуфтанем бародарон? Дар бораи навор вақте ки ҳамин ду бародаре ки меоянд мегӯянд сумкои мо кофтаги 13 телефон мо нестай. Вақте ки шумо телефон оварден ё якчанд чизҳои дигар, инора бояд шумо декларатсия накардем. Ва шумо вақте ки декларатсия накарден, вақте ки ҳаминое ки нишон додан декларатсия кардаги нестанд, инора дар шаҳри Русия гирифтанд ва коғазшон додан. Вақте ки навор бучид, ором шидан, нишоншон додан, ино чон фаҳмидан гуноҳи худшона.